Долгожданная новость. Теперь в приложении DC Next доступны денежные переводы в Европу по номеру Евроайпа. Занак? Ҳа, дадаш? Битин ҷушинем чортон ба. Не, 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 штанг, штанг, майла. Чо киришти? Семечки супер. Сафедша хардам, акция брафтоски вдаст. Се хел телефон мондиге, телефон мебурам, дадаш. Анда акция шудост, я? Айлоим бур, занак. Телефон гир, насиб кунад худо. Раҳмат. Занак? Ҳамин гӯ ман ту бета корам буд гӯ. Чӣ кор? Ҳамин рӯзи шанбе. Сони якшанбе. Ҳамсифома ки бачаҳо кува рафтоз, манам рафта як дам гирифта биём. Коромо мӯл рӯзи якшанбе, дадош? Мӯл? Чӣ кор? Хони бувам ки дадом барафтана мо дар кор кайси нарафтум охир. Вай, ҳадамо ресторан мерафт ки будем, шумо ба обещать кардиги будед. Боч. Сони харид кардана мо дар кор будем, чӣ нест хонанда? Боч. Бо бо бачамо якай эси чағ назанандим, ку ҳар дадам кай ба мебиёд чағ занонан мегӯн. Майлаш. Сони хай акун ҳа вақтатонро шумо ман ки намегузаронид ме? Як рӯз. Мегузаронам, занак, ман вақтама тукизана мегузаронам. Ана борам вақтам. Гӯш кунде, занак. Ҳама ҳамин корҳои гуфтагита ҳамин як ҳафта бана, 7 рӯз бана. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рӯз ба кӯчонӣ мешавад? Ҳа, кун, кун, надонам, кун. Не, ту ӯй кира бин, занак, ӯй кира бин. Нағз ӯй кира, нағз ӯй кира бин. 7 рӯз халос. 7 рӯз тез мегузарад. Ҳама гуфта ҳафта оянда намешавад? Таба ӯй кира бин, занак, ана бин, ана. Ана ӯй кира бин. Ҳамин кор вай ҳафтаям мешавад, занак, ана ӯй кира бин, нағз ӯй кира бин, ана. Ана. Хай. Мешавад? Ҳа, ҳичи, дадош, ҳичи. 7 рӯз ма мегузаронем, мешавад, ҳа. Ҳафтаи оянда мекунем, ҳа? Гап нест, занак, гап нест. Ин пули бачаҳо ман намешавад дам гирифта биём, занаки зӯр ту ман боварӣ пул. Я, дадош! Бо мана Мана, биёйтон ако. Ин зӯраш ҳамин мо хонамо сари раҳ багӯй. Ҳа. Ганда мошин вай. Ман ҳамин оинаи зӯраш ҳамин ако. Ин профили унопенк шудагӣ, 5 камерагӣ, ягон хел звук намедароде. На овози мошин, мошин мегузарад ку, бачачаҳо чай-чӯй кунад агар, ягон хел додгӯӣ шавад агар, ина ҳамчун гӯшта мемонед, ягон хел звук намедарад. Фаҳмдида? Мана бинтон. Зӯр дасан, занак? Рангашам маъқул шуд ман ба дадош. Ҳа, деволомана рангаш ҳамба мувофиқ мекардагӣ мо. Ҳамба нағз. Ин звук аниқ намегузаронда? Вообще намегузаронад. Е, пӯшида кор. Аниқ намегузародан звук? Не, не, не. Ако, занам аку ганда морде. Дилама ҳамаки зиқ мекунад. Ако, е, аммо гӯш кунед, овоз нагузашта осушм гуфта гирам. Ҳаме аку яхи вақа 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 мекунад. Ин гиронте, вай гиронте, ин гиронте. Рӯзи дароз ойликам аку ҳатто наонда адо мешавад. Ҳатто наонда адо мешавад. Истед, аммо гӯш кунед. Худам ҳайку, худам ба ҳеҷ харидан ба шароитам нест. Худаш кам будиги мо, бо вашам овардагиде. Ҳар ду шайку манам инҷам омад аку. Ҳамин тир ёвам айку, якум ҳарчи меандохтам айку, ба худо. Ҳа, дадош? Тинҷими? Инҷа если ҷо кушодагиде як тараф. Девол силикон мекун. Занак гӯид намешавад ако? Ман гӯм, гӯм, дамон. Ҳа? Мо пранк кардем, пранк. Пранк кардем, ака, пранк кардем. Аҳа, келин пранк кардем. Ҳа, фардо Чизоям хандовар. Пеш бигзарид, ябор, гузарид инҷа. Бозо медум, ака. Ка семечка мехӯри, занак? Дадош, супер, ҳозир пеш аз соли нав айфон мондаги телефон. Ҳамна евра, сен шумо подарка мекунам Новый год-ба. Ҳаққонӣ ми? Гап нест, занак, занак бошад, ту бой бошад, де. Ман ҳоли бо 10 20 харидим биём, айфонро мебурем. Мардам, то соли нав харидӣ? Шуд, шуд, шуд. И, ина бин занак. Ятай савол додааст интернет ба. Хона ба занҳо ба ҳама ҷои нақс куҷо гуфта? Ҳама ҷои нақс барои ту куҷо хона ба, а? Барои ман ҳаётам ба ҷои нақс ҳамин дилатон. Дили ман? Ҳамҷа ми? Ҳамҷа ин ту бошад шуд, я? Шуд, занак. Ман ҳамҷа ини ту. То ахири умрата ини ту. Ман ҳам ту кунам, ҳамҷам ту бой гирем. Раҳмат, дадош. Барои ту, занак, инҷа барои ту. Фурори тез ин дастатона? Занак, инҷа холӣ истодааст, е? Ҳеҷ холӣ не, ман инаш биям мерам, инаш биям мерам. Гӯш кун, де, занак, инҷа аренда дода мешавад, нормально. Мана дута квартираш будаги одамо, ячи аренда метад, to'g'rimi? To'g'ri? Mana мо аренда битим, занак, нормально пул кор мекунем лекин. O'ykira бея бо. Ман худам по жизни ҳад душа аренда гирифтагӣ. Суточный дода чо мекунед вайрон када? Бин, Санҷар, Санҷар. Короче, ята духтарчик шино шудам. Бин Инстаграмда гав задим, ман биям ганда мақбул, мана мақбул. Короче, духтарчик ҳаққони алф айку. Не? Ганда зӯр айку, чоткича фигурача бин айку. Батад мегӯйде. Ява нишон дечи? Оз ман галереям даром, мана қинила. Мана ин суратча бин, ин суратча бин, мана ин досиме. Зӯр ку духтарча охи. Бин охи. Ин ҷанам ку ин? Ҷанами? Ҷана? Ҳа. Инме. Ера, охи қизиқи накӯр. Кадом ҷана дин? Куҷош мондог не? Ту вообще мондог не. Ҷанам дас. Инстаграм. Духтари аммами? Ин духтари аммадми. Ҳа. Ера қизиқи накӯр. Духтари амма Инстаграмда чонам дад. Ман ба гӯш кун, қизиқи не, духтари аммам ба. Чо кудос вай сураташ телефони туве? Ҳаққони духтари аммадми? Ҳа, зефта гавзоси вай ба ту. Не, ошно ту хато нафаҳмидам ман. Ту зефта гавзоси вай. Ва ҷанам вай. Ман ина занки мегифтаги ошно. Мехе гуде. Духтари ба ман даст Инстаграмда. Мани вай. Шуд гап нест. Ҷанам мегифтагим ту. Майлаш ман не против. Озиз, озиз. Против ам нест. Алло. Амма, ассалому алайкум. Муборак шавад, муборак шавад. Е домод муборак шавад. А, домод ёфтам. Духтаратон ба. А. Не, майдаш бе, не вай 30 солаш бе. Шуд, шуд, майлаш гап нест. Ошно? Табрик кун, амам гуфтам, амам розӣ, даста пато. Рафтим ресторан ба шӯӣ мекунам. Ҳоз ман берам, ҳоз ман берам. А мошина заведит ка истам? Майлаш. Ин мӯр Инстаграм ки шинос шуде. Буватам гуфта ки шаб рафта берем. Мана диехон боғ омадим, чағ задим, нишистим. Хонангиётон гуфтагӣ бо ин таъриф кардагишон бо ин ба маъне будид. Ман худам ҳам хеле духтар кофтоса будам де. Акун медонед ки ҳозир духтаро бо акун келинёвиам қиин шудагӣ, моям фаҳмидан дар кор бачаҳоям ҳам бе. Нағз, ман хурсанд, ман ҳамин шумои хонангиёмо ёфтагишон ба хурсанд. Ман ба сони хонангиём гуфтам ки ва Инстаграм ба намедаромдааст. Интернет бу ман намешитааст гуфтам. Ин расо нағз де. Интернет худаш аслаш интернет фоида бурдан дар кор. Инстаграм бекор бекор бишишта сурат партан зе дар кор. Шумо ман ба гандаям маъқул шудед. Ман як соат эсин гап мезанам, як калима гап гардондагитон не, саратон хам гӯш каросед. Ин расо ин тарбия наст, тарбиятон ба қоил ман. Ҳам шумоям розӣ, а? Диехон, диехон, диехон. Гап задосиям манам гӯш карид мегӯям. Ҳа, просто дида то 5 сара инстаграмаш гирда. Бахшида зек кунед. Ман мегӯям тарбиятон расо нағз будааст. Транспортная компания «Амонат Карго» доставит вашу посылку из Москвы во все регионы Таджикистана быстро и по самой низкой цене. Отправляйте ваши посылки, не выходя из дома. Вывоз груза бесплатный. Мой выбор – «Амонат Логистикс».